умуман падидаи бастани никоҳи хешу таборӣ дар мо зиёд буд ва он боиси ташвиш гашт, зеро муассисаҳои иҷтимоӣ пур аз фарзандони носолим гаштанд. Қонун айни ҳол манъ кардагӣ аст ва муайян шудагӣ аст ки киҳо наметавонанд никоҳро банданд. Дар амалият ба мо низ ин муроҷиатҳо ҳастанд. Дур не як 3-4 рӯз пеш як аризаи шаҳрвандам ворид гардид ки мо якдигарро дӯст медорем, лекин мо тавобачаем. Вай ҳастанд ҳам хеле хеши наздики вай дорам. омезиши хунӣ аст. Инҷа масъалаҳо ҳам масъалаҳои чӣ гӯем ҳам масъалаҳои иҷтимоӣ аст, ҳам масъалаҳои саломатӣ аст. Ман шахсан қабул надорам ин чунин никоҳро ва намефаҳмам чунин падару модарро ки ҳамин фарзандои бародару хоҳарои худ хеле вай карда истос никоҳ мекунанд. Масъулият ҳоло ҳозир нест, масъулияти дақиқ, бо вуҷуди он ки айни ҳол баъзе аз таклифҳо ба ин самт ҳаст, пешниҳод шуда истодааст. Мебинем ягон лоиҳа ки пешниҳод шуд, ман тавре ки саволо ҷавоб додам, мо дар самти меъёри ҷодкунӣ фаъолият дорем ва ҳамаи санадҳои меъёрӣ тавассути мо мешавад. Мо мавқеи худамонро низ дар ин масъала метавонем муайян кунем. Яъне нафароне ки ба мо муроҷиат карданд никоҳ баста наметавонанд. Агар расми унам дидан дар кора вайшон, агар Сироҷидда ягон иловагӣ кардани бошед, агар бархостҳо аён мешавад ки ино як сол пурсия карда гирифтан ё ин ки ино якдигарро нағз мебинад, ин хеле вайрон аст. Мумкин аст ки оянда дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии оилӣ қайд гирифтани никоҳи хештаборӣ агар ягон тағйирот ба қайдгириш албатта шояд мақомоти моро вай кунанд, лекин вай нест. мебинем барое ки ин таклиф агар ёд дошта бошедон, таклифи вакилони маҷлиси намояндагон буд ва он ҷонибдорӣ карда шуд. ман фикр мекунам ки қадамҳои минбаъдаро аз онҳо аст, аз дигар шахсони манфиатдор бинем, зеро ки дар амалия ин чиз ҳаст ва инам яке аз маҳдудсозие мебошад ки ба никоҳҳои ғайрирасмӣ бурда расонда истодааст.